Ассалому алайкум дӯстони азиз, намарамад боям мошинчаи маладёжни девона дӯстони азиз ваз 2107 номерои барноми мошин иш падарка. Дӯстони азиз, мошин 2007 мотор як ҳафти дӯстони азиз полисейския танировкаи 100% дорад. Дӯстони азиз 4 моҳи дига танировкашо мондага 2007 саб сафедаки хушрӯак. Чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед ки агута сафедак монена баъри шумо сафедаки девонак бо танировкаи дӯстони азиз 100%. ҳуҷҷат утил краскаш напанав. Дӯстони азиз 29000 сомона бо муомилаи хуби хуб дорад. Ина марава тамошо кунед. Дӯстони азиз на салончаш обшивкош тозаакай. Дӯстони десен ира бинен буарки ин намедонам айчиай скамейкои буарки вообще зурибад. Ина дӯстони азиз асичони фасон мониторои девонагӣ танировкаи 100% дӯстони азиз хай шавда камтари дӯстони ҳама ё кожа намедонам ай чӣ мошинае буарки кожа дӯстони азиз. Ина марамат мошинчаи девонагӣ ҳолати балмо од навай дӯстони азиз дар шумо маълум бошад ки масаки навай дӯстони азиз 29000 сомон бо муомила дорад дӯстони азиз 2007 мега соҳибшон мотор як ҳафти мақсад ки полисейский дӯстони азиз бензин. Дӯстони азиз мошин қарор дорад дар шаҳри бохтараи срочна фурӯшаи баҳри мақсад ки мухлисои мошинои маладёжни ваз 2107 4 моҳ танировка 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Мошин дар шаҳри бохтар срочна фурӯшаи омада биен бинед.